салом мухлисони Барселона ва канали БАРСЕЛОНАРО. Дастаи Каталонии ҳамлагари Боруссия Дортмундро назорат дорад. Олмо Барселонаро хунаи худ меҳисобад. ДЕПАЙ акнун баростӣ тарки даста мекунад. Роналду ба Бетис маслиҳат чӣ шудааст? Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем. Барои дастаи дӯстдоштаи худ лайкро зер карданро фаромӯш насозед. Мо бошад шурӯъ мекунем. Дӯстон, бошгоҳи дӯстдоштаи мо дар марҳилаи ниманиҳоии суперҷоми Испания дар сафар бо Бетис рӯзи 12 январ рақобат мекунад. Барои ба мақсад расидан, яъне ба финал баромадану ба даст овардани ҷом, каталониҳоро мебояд ҳатман ғалаба ба даст оранд. Тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $200 бо промокоди БАРСЕЛОНАРО. Ссилкаи бозӣ дар коментария. Ба ҳама муваффақият. навори худро аз ҳамин мавзӯъ оғоз мекунем. Бошгоҳи Каталонии Барселона барои баргузории бозӣ бо Бетис ба Арабистон сафар кард. Дастаи Бетис низ дар ин кишвар қарор дошта дар яке аз меҳмонхонаҳои Ар-Рияд қарор дорад. Тибқи хабарҳо, ҳамлагари нави дастаи Ал-Наср Роналду, ки таҷрибаи хуби бозӣ кардан бо Барселонаро дорад, меҳмонхонае ки дастаи Бетис меистад рафта зиёрат кардааст. Чӣ Роналду ба онҳо тарзи бозӣ карданро меомӯзад ё аз шароиту маоши баландаш ба онҳо нақл карда бошад? Оиди омадани Роналду ҳамватанаш Вилиам Карвальо низ хабар дода буд. Охир муқобили Барселона ба Бетис на маслиҳати Роналду, на худаш ёрдам расонида наметавонад. мухлисони азиз, канали мо дар Телеграм ва ҳамчунин Инстаграм низ фаъолият дорад. Лутфан ба ссилкаи дар описания буда даромада обуна шавед ва сари вақт аз рӯйдодҳои муҳим огаҳӣ пайдо кунед. Қаблан барои дастгириятон сипосгузорем. ҳамлагари мунтахаби Испания ва тими олмонии Лейпсиг Дани Олмо дар як мусоҳибааш Барселонаро қайд карда гуфтааст, ки мехоҳад ба ин даста шомил шавад ва бозӣ кунад. ман он ҷо тӯли 6 сол дар ҷавониам бозӣ карда будам. дӯстони зиёдам он ҷо ҳастанд. мехоҳам ба Каталония баргардам. хело зебо мешуд. Испания давлатам ва оилаи ман он ҷо ҳастанд. новобаста аз ин барои ман муҳим он аст, ки дар дастае бозӣ кунам, ки бозингари асосӣ ва муҳим бошам. ёдовар мешавем, ки ҳамлагари испанӣ дар 9-солагӣ ба академияи Барса шомил шуд, вале дар 16-солагӣ ғайричашмдош ба Динамо Загреб гузашт. ӯ дар ҳайати дастаи Хорватӣ шомил шуда соли 2020 ба Лейпсиг гузашта буд. оғои ДЕПАЙ билохира тарки Барса мекунад. то ин дам хабарҳо қопча оиди ӯ баромада буданд, вале пешниҳоди расмӣ аз АТЛЕТИКО ба Барселона омадааст. баъди ба Челси иҷора рафтани Жоао Феликс, дастаи шаҳри Мадрид мехоҳад ҳамлагари Барселонаро харидорӣ кунад. Барса намехоҳад бепул ДЕПАЙро раҳо кунад, вале хуб медонад, ки рафтани ӯ аз ҷиҳати молиявӣ ба даста сабукӣ меорад. дар ин бобат Фабрицио Романо аллакай хабар додааст. бояд ҳолати Вилля ва Суаресро фаромӯш накунем. бояд камақл бошӣ, ки дастаи рақибро пурзур кунӣ. Суарес ҳам замоне ба Барса лозим нашуда буд, вале формаи хуб дошту омили асосии муваффақияти Атлетико гашт. инҳо фикру андешаи мухлисоне мебошанд, ки оиди ин гузариш гуфтаанд. ба ҳамин тамом, навори баъдӣ бо шарҳи Акай Муҳаммад ба наздикӣ нашр мешавад. пайгири мо ва бо Барса тиҷӣ бимонед.